ваъда додем шуморо обуначиҳои саҳифаи арзонтехника TG ки маълумот метаҳем навори пурра када дар бораи вайфайҳои сайёр, вайфайҳое ки ҳамроҳ метавонен бигардонен. Масалан ба заряд кор мекуна, сим-карта қатӣ, анаи калонош боша, свет қатӣ кор мекуна, сим-карта қатӣ, яъне ки интернети бе сим, ба сим-карта истифода мебарен, сим дар кор нест. Масалан дар шаҳр домои ҳастанд ки ҳоли сими интернет надоранд. навора то охирша тамошо кунен, ҳамагӣ 3 дақиқа навор мешавад. маълумоти пурра метаҳем ки ман боварӣ дорам ягон нафари хеле маълумот барои шумо додагӣ нестай. фақат дорем ихелӣ дорем ухелӣ дорем мефурӯшанд, тамом. чӣ хеле кор мекунад, дар куҷо кор мекунад, ягон нафар гуфтагӣ нестай. пурра мо барои шумо мегем, ҳатман гӯш кардем, фикрҳоятонро дар комент нависонед. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, ин ба свет кор мекунад, сим-карта қатӣ. хоб ҳамун ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, кор мекунед, хулас метавонед корхона боша, офистон боша, ошхона, тестайёрхона, куҷое ки набоша, ҳамуҷара шумо хуб аз назар мегзаронед кадом ширкати мобилира сим-карташ дар ҳамунҷа интернеташ хуб кор мекунад. баъд шумо аз ҳамин харидорӣ мекунед, ё ки зарядтакиша, ё ки не хеле свет боша, светакиша, свет қатӣ кор мекардагиша, ё дар коробка шнури барои свет задан доранд. ҳамун ҷои мувофиқе ки дар ҳамунҷа мавҷ соза мемоненаш. баъд шумо мисол ба ҳамун як сим-картае масалан мегирем 150 сомонаи моҳонаи интернети ҳамун сим-карта аз кадом ширкате боша фармадор 150 сомонияй шумо дар ҳамун ҷои кортон 5-6 нафарен ба ҳамун 150 сомонӣ метавонед ки интернет истифода барен, яъне ки сарфаи пули шумо мешавад. агар шумо бихоҳем ки аз ҳамин чиз бигирем барем дар ҷое ки умуман мавҷ нест, умуман интернет суст кор мекунад, шумо хоҳем ки ҳамин барои шумо интернет мекаша меёраву шумо дар интернет мета, ин хеле гап нест. боварӣ дорам ки хуб бо диққат гӯш кардем суханҳои моро. ҳатман лайкотонро монед дар саҳифаи арзонтехника TG дар YouTube. хоб фикротонро дар комент нависонед. ҳозир якчанд намудаи мо нархоша барои шумо мегем. бародарои азиз, як бори дигар такрор мекунем, дар ҷое ки мавҷи шумо тамоман пастай, агар ки фикр кунем ки ин барои шумо мавҷ мекаша меёра, ин хеле гап дар ягон ҷо нест. танҳо хубиш дар ҳамие ки ба як сим-карта 5-6 нафар дар тестайёр, ошхона, ҷои кор, хонатон метавонед истифода барен. ҳамин қадар хубӣ дорад. ҷое ки мисол интернети симӣ нест, фақат ҳамин қадар плюси хуб дорад. ду намудам хеле чоршоха дорем, ҳардушон як нарханд, ё свет қатӣ кор мекунанд. ина ин намудаш бародаро, ҳардушон нархошон 330 сомонӣ. ҳозир майдакоша нишон метаҳем ки ба заряд кор мекунанд. ду намуди дигар майдаш ҳаст. хоб бародарои азиз, инаи майдош наи сиёҳаш 3600 мачай, сафедаш 3000 мачай. маҷ гуфтаем батареяша дар назар доранд, заряди батарея, қувватнокии батареяша. ака бояд шумо бифаҳмед ки ин 3600 мачиш чанд қа мебарад. 3600 мачиша гуфтагие ки ё 3000 ки аз 6 соат то 14 соат. ин тамом шудани заряд ё ки 10 соат ё 8 соат бурдани заряд, ин аз истифодабарии шумо вобаста. шумо мисол як нафар медороед даи ё ки интернет истифода, вайфай истифода мебарен, ё ки 6 нафар ё ки 4 нафар. чанд нафаре ки зиёд даромаден, ишам гуфтагие ки то 10 нафара метавонанд бидорен истифода баранд. бозам мегем ки дар ҷое ки интернет мавҷиш боша, дар ҳамун ҷо метавонед истифода барен. хоб ира метавонед дар мошинтон қатитонам бигардонед, таксида, хулас ҳар ҷое ки бирен ино заряд қатӣ кор мекунанд. шунури зарядиишон ҳаст. нархи сафедаш 150 сомонӣ, нархи сиёҳаш боша 200 сомонӣ. нафароне ки шумо дар лозимай дар рақамҳои WhatsApp мо нависонед.